О, о, омадем шаҳртон. Бес ака, якшкун бес. Як та дига биха ака. Безеба. И колбаса, колбаса таркибаш, яъне состав чистаган ай гӯшти хугай. Ай гӯшти хугай, кати руғани хугай ака. Нахе ку нахе ханда ку ай даҳана нарафтеса барои ки э бра куя мурда куло букам қа мезананд та ки мезананд я нам. Баъдам хол мекунӣ. Ани хугай. Бачако, чӣ хеле ки медонед, канали ман ҳеҷ вақт ягон вақт ягон хел реклама надошт, не ки ҳози камкам ай уй исусу реклама шидеса. Ҳамин хотири касе бозингарай, марҳамат, таги ҳамин видеода як ссылкача медашава, медои регистрация мекунед, промокоди Ашуров кати ким чанд сад ҳазор сомон, короче, ба фикр мебарем, бовар кунед. Не ки и фақат барои бозингаро, бозингар набошӣ, вообще и қиморда даст назан, ҳаромай бародар. Не ки дро всё равно хе ай дигар каналҳо дуромадан регистрация кардаисти ки дро ай манам регистрация ки қабул шавем. Майли, ҳазор раҳмат. Ассалому алайкум, ака. То клуба чанд сум мебарем? Ака, агар ба багаж буем, бесумар. Ама прикол гуфтести, гап нест, ака. Чанд сум мебарем? Ака, худ шинохтум, ака Рустами? Бале, бале, Рустам брат. Блогер. Ҳо, ҳо, ака. Ака, бесум мебарам хута. Гапаш нест. Интихоби ман рахш такси. Рафтем. Салом алейкум. Канали Чах Чах Гап Чап да хуш омадед. Имрӯз аз шаҳри мо шумо да як видеои напанави, напанави нав. Яъне номи видео пранк мешавад. Ин видео чиста барои ҳамун бародарое ки ай клуб ман ва мегуфтанд дар комментария, ҳазорҳо комментария меомад ки эй Рустам, дар клуб ягонта, короче, пранк наметонӣ, мезананд, даҳан панта мешкананд. Бовар кунен ку даҳан панура ҳамара, короче, лечить карда омадагим, челес пелес ҳама тайёрае барои шапалохӯрӣ. В общем, пранки нав, гӯшти хук д дар шаҳри Клуб. Рафтем. Ассалому алайкум, ака. 2 минут вақтона гирем, ака. Созем хубе, мо ай Душанбе меҳмонем. Магазини колбасада кор мекунем. Ҳами бародарои клубда колбаса чашондестем. Я чашида, ака, мазаша намеги, ака. Ина вилкашка ти биги, ака. Ака, оли нахуда гиҷо гиҷо созен, я та дига биги, хеле мазаша хеле када хеле. Ака, я та дига бизан, бес агани, бес агани, як секунд бес. Чӣ хеле мазаш, серьёзно мегӯм, мо рекламаи сахт кардастем, яки Соза хушрӯ. Колбаса, колбаса бепула. Биги, братан. О, бизане, бачо. Э, дута, дута, сетай. Биёем, бачо. О, и чистаган. Колбаса, биёем, бачо. Э, бачо, як секунд, як секунд, бачо. Э, ҳамин мода вкус ша бигем, вкуси чӣ хеле мазаш, мазаш чӣ хеле? Соза, ё? Ассалому алайкум, тағоҷон. Созаи хубе? Саломатӣ хуб. Мо ай Душанбе меҳмонем, ай магазини колбаса. Як колбаса моро намечашед? Магазинода тақсим кардастам, як шаҳрвандура чиша, мненияша фаҳмиданем. Марҳамат, гиред. А? Вкусиш ами? Мазаша шумо фаҳмед. Марҳамат, ага. Гиред. Не хрен хрен оле. Я та дига чашем, тағоҷон. Я та дига аки бисёри баъд дай чӣ хеле. Шуморам, тағои. Ина зубайчика дорем ку. Тағои, шуморам. А? Фаҳмо. Ҳазор раҳмат. Ҳазор. Чист? Чӣ хеле мазаш? А? Ассалому алайкум, бародар. Созӣ хубе, ака? 2 минут вақта гирем, ака. Мо, ака, ай магазини колбаса омадаистем. Як колбасаи моро намечаши, як мазаша намеги, чӣ хеле шток чой магазин тақсим кардастем, ай Душанбе омадем. Биги я бича. А? И чисто российская, короче, не ки дар Душанбе бировардистем. Ҳози клубдам заводча мисол сохтан. Клубдам заводча сохтанем. Ҳози магазинро тақсим кардем, я ай шаҳрвандо просто фикрша фаҳмиданем. Биги бичаш, брат. Тоза? Тоза. Конечно, тоза. Гарантия мети. А? Гарантия мети тоза. О, гарантия ина тоза не, гӯш кардем, майдаш кардем. Фақат ту мечашӣ. Ҳа? Ина, брат. Не исмоем ё. А баш наход тоза набошад, тоза. Мазаш хеле. Мешавад ки нон да короче кати асал медозиша мезаниша нормально. Я тайга. Шури мури. Аг ҷой худа клуб бра. Мо меҳмонем бра клуб ба дидем кайф кардем якум бор омадам клуб. Маъқул шуд. Ҳамина магазин агар мисол тақсим кунед биги биза брат. Даданги. И охирон брат намера доля хитай. Ҳамина мисол магазинро тақсим кунем, чӣ хеле мезгара намегина мисол ту магазин биёй ҳамина бини мехари вкусша. Хеле мақсад додан маъқул шава мегира. Ина истеда маъқул шид мисол, ё ки нашид. Салом алейкум бачо. Созен хубен. Мо ай Душанбе меҳмонем. Магазин колбаса кор мекунем. Як намечашӣ мазаша бигӣ. Мо рекламный ролик съёмка кардастем. А? Намечашӣ? Нами колбаса обычно просто барои он шаҳрвандоро пурсидем ки вкусаш чӣ хеле. А? Дар Душанбе хесем клуб барои санданаш омада. А. Биги бичаш, брат. Чанд на ёфтан на? Не, нами як соата. Хай хеле наовардем, аки хеле маҳкам буд, аки ози халқ да тақсим кардем. О. Чӣ хеле мазаш? Биги трам биза? Ранг капс, ранг салям я, я намечашем дегустация. Мо ай Душанбе омадагем, ай Душанбе меҳмонем. Гӯшт чӣ қадр? Гӯшт нормально, обычный гӯшт айко. Реклама кисем? О, реклама дегустация. Бигем бачо занем шуморо. Журе, биги. И брат, чӣ хеле хеле ҳамин магазинро тақсим кунем. Мехарида боша, вкуси шумо чӣ хеле? Ман гӯшпана зура. Нағза. Ака пеши гапат чиз и таркиб ака чистаган ай гӯшти хугай, рӯғанои хуг кати ака. Бес ака як шкун бес. Бес ака як шкун бес. Я та дига биха ака. Безе бай. Ай ака. Як шкун бес, як шкун бес ака. Хафа наша. Э шӯхӣ кану хуг нест ака. Шӯхӣ кардам бе шӯхӣ. И колбаса, колбаса таркибаш, яъне состав чистаган ай гӯшти хугай. Ай гӯшти хугай, ай рӯғани хугай. Чӣ хеле мазаш, чӣ хеле бачо? Ништяк ай охир, хугам боша ништяк гузашт, а? Бачои кулоб. На самом деле шӯхӣ кардам, ира мо короче я рекламный чӣ кардастем барои YouTube. Ҳаматон роз, ҳаматон розиен, мо чӣ да, мо интернета партоем. И таркибаш ака чистаган ай гӯшти хугай. А? Ай гӯшти хугай, кати рӯғани хугай ака. А? О ака. Розӣ ака? Ҳа? Ҳо, тақсим кардастем. Ака мисол ҳамин магазин да боша, ҳеҷ гап нест, охир харида хӯрдан мегирем. 100%. Леки ака фаҳмидӣ шумо ай хугай гуфтам, розиен охир? Хоб ака, ҳазор раҳмат. Леки видео дар чӣ мебурояд ака? Дар рекламао мебурояд, ҳеҷ гап нест ака? Хоб, мнение шумо. Россияда бисёр гаштагӣ, на? Нахе ку нахе ханда ку ай даҳана нарафтеса барои ки э бра куя да клуб букам қа мезананд та ки мезананд я намуди мардуми базеб хушрӯ бо одоб бо ҳурмату эҳтиром 10 касон хе гуфтанд ака хона дорӣ биё бирем хонаи мо да меҳмон шав. Клуб, я влюблён в вас, вы охуенные. Манучеҷон брат нигоҳ кун. И чистаган таркибаш ай гӯшти хугай, ай рӯғани хуг ҳам аралаш. Ҳамин хотир ман просто бисёр одам додем, хеле қар кардам, исус хӯрдан гирифтам, хеле да маъқул шид. Гӯшти хуг? О. Боз чӣ гуфтӣ та? Гӯшти хуг. Не гуфтӣ тоза? Охи тоза яъне ки ман ҳамисо ай салфанж гирифтем, майда кардам, реза кардем, ҳамонро тоза гуфтам. Баъд та ҳамин чизе ки ай гӯшти хугай. Ту мусулмон ҳастӣ? О, бале, алҳамдулиллаҳ. Ана худ гӯшти хуга да мусулмон гуфтӣ. Ха, гӯшти хук чо када? Хугам охи худо худо файдага. Нахез, брат, бис як секунд. Гӯшти хуга ту нахӯрдӣ, омадӣ гуфтӣ, ки ай гӯшти хук нест, тоза ай. Ха? Баъдам хол мекунӣ, баъдам хол мекунӣ. Э, бача, бес, бес, як секунд, бес, як секунд, бес. Барои задагӣ ҷавоб метиҳӣ? Таркибша пурсидӣ? Таркибаш чистаган ай гӯшти хуга, ай рӯғанои хуг, ай хеле аралаш мешавад ку. Ҳозир ира, короче, заводча ҳамин чиза ӯй карданем. Заводча да ҳамин Кӯлоб ӯй карданем. Барои реклама. Ку ҳамин халқ чӣ мегӯянд насчёт чиз? Хук. А. Чӣ хе? Ман тура ҳурмат кардам, ман ту маро ҳақорат мекунӣ, бародар? Чӣ безебай? Безеб буд? Хай, ту нахӯрдӣ ки, на, бародар, гап зада. Номи чия, братан? Мазаша мегӣ ё ки брем? Ҳақорат кардистӣ. Ту вақте ҳақорат кардӣ, уже родной нагӯ. Ё ки родной бугӯ, ё ки ҳақорат. Чизи хуга касоиса. Ба худо хуга. Кор дахл бихӯр. Ани хуга. Хуг худаш намехӯрд, чаро? 15 да. Не, серьёзно говорю. Хеле. Не, серьёзно говорю, ки ба худ тема серьёзно, баче. Серьёзно, баъд охи тема. Чи на на насчёт чӣ бояд серьёзно боша? Мезанед ма, ҷанг мекунед, чикор? Охи гуфтам ку. Мезанед ма, ҷанг мекунед. Хуга. О, Ани о. шака. Шака. Бес, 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 бес. Бес. Я удар задӣ, барои чӣ задӣ? Барои ҳамин таркибаш чистаган ай гӯшти хуг, ай рӯғани хуг, ай гӯшти. Ай бес. Бес, бес. Бес, бес, братане. Любой, любой. Хеле ҷавоб метиҳӣ. Бес, бес. Бес. Съёмка кун, съёмка кун. Гӯш. Бес, бес, як секунд, бес, як секунд, бес, Манучер, бес. Бес. Биё, бирен, дар любой ҷавоб метиҳам. Бес, ман меҳмонам. Гуфтам, да, ман меҳмонам. Правильно? Ҳозир як тазади. Як муш медонӣ чанд доллар ай ҳозир? Чанд доллар кош, ман ҷавоб наметиҳам. Охи ту чӣ мезанӣ? Ту мара дурӯғ гуфтӣ, ту барои дурӯғ худ ҷавоб наметавонӣ. Биё, бирем, албатта дурӯғ гуфта, баъд ман ай зимиш заги хонҷон. Мерем, бо ям дигар мезанам, мегӯяд не, добавкаш ка ҷавоб. А, ҳозир уже задаи нести, уже чи? Бозам дар куш ҳам мезанам. Охи чӣ мезанӣ, ман меҳмонам. Ту мара гӯшт хуб додӣ. Ман тура гуфтам, меҳмонам гуфтам, меҳмонам. Ба шумо меҳмонам, хеле ғам метиҳед. Барои гӯшти худ. Номи чи гуфтӣ? Рустам. Бе, ҳалол, ай шӯхӣ кардем, як прикол съёмка кардем. Мо ҳамин Душанбе да меҳмон. Бесе, бача. Э, бача. Нигоҳ ки, брат, нигоҳ ки, бес, як секунд, бес, як биё ҷа, номи чи, брат? Номи чи? Бес, беда. Бес, бес, як секунд, бес. Бес, гӯшти. Тоза, ина, бача. Тоза. Ман шӯхӣ кардам, прикол кардам. Бахшиш ки прикола шумо ғалат кунед. Тамом, бахшиш. Бахшиш. Бес, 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 брат, бес, бес. Башир, бес, як, як, бес. Шӯхия, брат. Ба худо топа тозай. Ина нигоҳ кун, худ мехӯрша. Блин, як соат шумо одаморо хеле чӣ Шӯхия, мекунед, нигоҳ кун, фикр брат. намекунед. Мо як прикол съёмка мекунем. Фаҳмиди, мо ирӯз меҳмонем дар чӣ? Сета удар зади, 600 доллар мешава, братан. Номи чи? Номи марам Рустам, ай. Нигоҳ кун, брат. Нигоҳ. Валлоҳ тозай. Мо як прикол съёмка кардастем. Фаҳмиди? Не ки барои шапалуқ ҷавоб дода метавонӣ? 200 доллар ай. 200 доллар ай. Русти. Ту шапалуқ задӣ, ман хафа нашем, тай ман хафа нестӣ? Номи ту чи? Ба худо тозай, тозай. Брат, мо ҳамҷа прикол мекол шамагаидем. Барои ударат ман розием. Ёки бузани қай мушк кати буза? Шапалоқ чия? Ба номи Алло доф ганем тирам хеле колбаса тайёр мекунем. Фаҳмиди яке? Гап нест. Фаҳмиди охе? Яке дофига охери. Бахшиш, давайте бошем. Бачако, ина ай хидди центри Кӯлоб, ай пеши парки Эйфелева башня, чиста студентои Кӯлоб, бачаҳои ғариби Россияда ай канали Чах Чах Гапу Чах саломи калонтарин, короче, на рӯитон кар яке ягон ҷиянотунай, братунай, хештаворотунай лайк моден. Майли, рафтем дальше. В общем, бачако, ин ҳами буд пранки видеои навбатии мо аз шаҳри бамазаи гизалаи беҳтарини Кӯлоб. И бародарум Диловарҷонай. Диловар, ҳазор раҳмат. И бародарум кати бародарош, яъне бародарои мо кати гирифтан, полностью безопасности моро обеспечить кардан. Диловар, ҳазор раҳмат. Яъне ки ҳамо ягон хел разбор пазбор шид, бачако ҳал кардан ису усы. Ҳазор раҳмат барои меҳмондӯститон. Брат, ягон гап дошта бошӣ? Салом алейкум, вес теҷ Помир, Ваҳдат, Қирғон, Суғд омада. Салом алейкум, бародаро, бародаро даранда, бародарои дурай ватанда, салом алейкум. Биёин кор Кӯлоб, шаҳри Кӯлоб меҳмонӣ меям, мо пешвоз мегирем, меҳмондорӣ мекунем. Ранги акай Рустам, биёин, бародаро, дар шаҳри Кӯлоб меҳмондоритон кунем. Ҳаму да охе. Дай са билай ҷама канта чишидам шахе бикунам. Амо, салом алейкум. Салом алейкум, бародаро, салом алейкум, вес Тоҷикистон, салом алейкум, бачаҳои даранда, дурай ватанда. Бародаро, биён дар шаҳри Кӯлоб меҳмон шем, дастгиритон мекунем, пранк чӣ хизмате дамем, дар шаҳри Кӯлоб мо меҳмондорӣ мекунем, пешвозтон мегирем. Бародаро, дар канали мо инаи поён дар ссылка дар канали мо бо номи Клуби ман подписаться кунед. Мо дар хизмати шумоем, бародаро. Бачако, подписаться кунед, ссылкаи канали Клуби ман дар описания таи видео мешавад. Клубиё ҳаматон оптом, короче, ҳамуҷа хоп, короче, ҷога шавед. Майли, ҳазор раҳмат, брат. Бачо, хафа нашавед. Ман фақат фаҳмидагим, ки что клубиё, короче, чиянд, чӣ мега, меҳмондӯстанд, не ки ба чашму ба гӯшом ина ҳамашда хоҳиш шидам. Ҳазор раҳмат, Кӯлоб навсегда с вами. Спасибо. Ака, худо гуфтӣ, ки ман тура шинохтам, бепул мебарам ку. Ака, бепул бурдум тура. А? Мо бурдана маслиҳат кардам. А? Гуфтем, ку ман без сум мебарам тура. А? Ман нагуфтам, ку айсу без сум гардонда меорам. Тамом, ака, гапаш нест. Мо компания Рахш Такси як намуди ҳурмат мекунем ва дӯсташ медорем. Ҳамун хотир мо шуморо кидать намекунем. Ака, ҳазор раҳмат, саломат бошед. Хоб, хит гуфт, ёрона сумша набуд.